Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастӣ, хуб ҳастӣ. Худоро шукр, мо ҳам созем нағзем. Дӯстони азиз, имрӯза навора ман аями кучуллӯ сар кардам. Ба фикрам ки бисёритон медонед, хоҳари ман духтарча дор шид. Духтарча таваллуд кард. Як бачаву як духтар дошт. Духтараш бачааш 12 сола шудааст. Духтараш 10 сола ҳай. Ин акбо духтарча дор шуд. номи духтарша Шукрона мондем. Худаш мондай. Мара мепурсанд ки шумо мақсад айк ҷойи чанд солае? Ма тоҷикистонӣ, ай шаҳри Душанбе, оиладор, соҳиби 4 фарзанд. Қариб ай соли 2012 мо дар ҳамин давлати Россия дар шаҳри Химки зиндагӣ мекунем. Номам Ҳангома. Таваллудам 86, 31 декабр. Худоро шукр 4 кӯдак дорам, 3 бача, 1 духтар. Духтаршам кенҷакиай. Хай кор мекардам 4 моҳ мешава, 5 моҳ шудест кор накардестам хонашин. Хай хонаи худ мо нестай. Як сехонагиро гирифтагием. Ман қатъи хоҳарам дар ҳамин сехонагӣ зиндагӣ кардестем. Шавҳарам кор мекуна. Шавҳарам таксистай, такси кор мекуна. Инам хеле ба фикрам ки хушрӯфаҳмондам. Хай чӣ гуфтанем? Гуфтанем ки кадоме ки бефарзандай, Худои таоло анам хеле соҳиби фарзандаш куна. Кадоме ки фарзанд дора, Парвардигор фарзандошона умри дароз, тани сиҳат, тавфиқ, имон, инсоф, умри ба баракатшо бития. Ман ҷиянам да падарка накардагӣ будам. Ана ҳамин шезлонга ай Вайлберис харидам. Ай холаам қачиз мераса. И кӯдак ай одами калонда ба ақлай. Дар даст омӯхта шудагӣ буд, фақат дар даст бигирӣ гуфта гирья мекард. Чӣ бигирам? Ба анами шезлонга гирифтем, дар ҳамин мондемаш. Мохе ҷумонда мешинем. Ба иҷа дӯстони азиз, мо барои ана ҳамин ҷиянам дастархон рост кардем. Ака ира чӣ хеле бугем? Гӯё ки говорабандон занакура файрод кардаги будем. Анам хеле дастархон соз кардем. Ай аввал хоҳарам гуфт ки ҳамин 1-2 ҳамсояро файрод мекунам. 1-2 ҳамсоя як хоназанак файрод кардем. Анам хеле дӯстони азиз, ба фикрам ки уже ҳаматон аз ёд медонед, ман мазам набуд, оператсия буромадагӣ будам. Ҳаминҷа чизе ки пухтем навор накардам. Навор кардагӣ нестам чизои пухтагӣ. Ман барое ки ман мисол хамирша тайёр мекардам. Мисол бачаамай, духтармай, хоҳармай ҳамхел ҳамдигара ёрдам дода тайёр кардагием. И дастархона хай хоҳарам рост кардааст. Инами хеле дастархон рост кардем. Самбуса пухтем. Хай и пахлавора ман пухтагиам. И самбусора хоҳарам. Ана и чагалдака. Мада мумкин нестай, не ки ман ҳамин чаққа шудам ки чагалдака. Ана ира ман кардам. Хай кулчора хоҳарам кардак, чи орзуқ кард. Ана и причудара хай ман кардам. Хай ман хамирша кардам, хоҳарам коржикоша пухт, бо ман крем кардам. Инам хеле дасти ҳамдигара гирифта гӯё ки ҳарчи пухтем. Ана и салатора ман кардам. И салати ба гӯштай, қатъи бодринг, помидор, болгар. Агар рецептиш дар кор боша, комментарияда бинависед. Иншалло ки барои шумо навор мекунам. Ба ана и торти птичье молоко кардам. Ҳар фақат бисквит,
мисол медови тайёр мекардем. Ин дафъа гуфтем биём хеле торт кунем. птичьи молоко кардем, хайҷа меваҳои тару тоза, баъд бо анайхали салати айгулкарам тайёр кардем. Иям хеле осонай, ягон чашмбандӣ надорад. Помидор, бодринг надорад, сабзӣ. тамом инам қад чиз. баъд чи авқот ош караги будем. хоҳарам ош кардак. инам хеле дӯстони азиз, дар хонаи шумоам амихе кӯдак шававу шумоам амихе дастархон рост кунӣ, хирсандӣ кунӣ. рости гап дар ид духтаро гуфтанд ид намешава, мақсад ки не худора шукр хай хушрӯ ид кардем мо. ба фикрам ки чанд рӯз паси идай. чанд рӯз паси ид меҳмон файруд кардем. ида дар хоначам якта дастархони майда кардем. гуфтем ҳеҷ ка намеояд ки хай худора шукр хеле занак омада буд рӯзи ид. бо ид чанд рӯз пасай идай. дӯстони азиз, иҷа ман креми заварное тайёр мекунам. торти чӣ кардам? Спартак. ба фикрам аёдам набароварда бошам. номаш спартакай. И креми акхайва точки отала як рӯз пештар ира тайёр кардам. нами ба фикрам 200 тухм, шакар, кукурузный крахмал дохтам. баъд 1 литр шир як рӯз пешай мисол коржикома пухтан и крема тайёр кардам. ана амихел ҳамаша тайёр карда мондумо. баски рост бисёри сода наметонистам, фақат меғелидам. амихе ягончиро тайёр мекардам. баъд бачам амихе дар болои плита кофта шиштак. бо тайёр шуд, омадам мисол ай дасташ гирифтам. амихе ҳамдигара ёрдам додам. мо ида мисол пухтупаз кардем. инҷа крем тайёр шудак. креми заварноимон тайёр шуд. болошам хеле килёнкаро бор кардам истод. баъд пагажда и крема бо мисол сливочное масло қатъи сгущённое молоко задем. дӯстони азиз, и торта ҳар кас ҳар хел мекуна. манам ҳар вақт ҳар хел тайёраш мекунам. и дафъа хай намихе кардам. асалу маскаву шакара намихе болои плита дар кофта истодам. содаи хамир дохтам. иҷа мешавад ки бо тухмам будози, хай ман тухма баъд дохтам. кофта истодинам хеле карамелный цвет мешавад. баъд тухмоша дохтам. хай насиб иншалло ягон рӯз бо хушрӯ карда навор мекунам. иҷа хай намихе хамирша кардаму коржикоша хоҳарам пухтак. хамирша шитала шудидам. орд қатъи пишти лист дар хоҳарам пухтак. ман чӣ хеле ки гуфтам хама рост шида наметонам. корои чихтака хай кардам. хоҳарам коржикоша пухтаку. ба инаи ордша чи қатъи какао аралаш кардаму ба амихе дохтам. чӣ хеле ки гуфтам хамири шитала шурида. 6 коржик шудак. 6 коржик шуд. неким рости гап ами торта худам бисёр хӯрдам. ами торта ай ҳамун духтарим нағз медидам. аввал бисёр мекардан ами дугонаам дар иду ами торта. ман бисёр мехӯрдам. неким дар ами ид ҳамаша худам хӯрдам. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидест, сливочное маслаи 82%. агар фоизаш кам боша, крем хушрӯ намеояд. сливочное маслаи 82%ра ана амихе мезани миксер қатъи сафед мешавад. баъд и креми заварноимона амихе медозем. хиёл мекунем ки ами торти медовира агар амихеле крем кунӣ чӣ мешавад? ҳамун торт хушхир мешавад. хай ҳар одам ҳар хелай мисол.
омада ҳамин заварнои крем дар ҳамин мидови маҳқулай. Нами хеле крем тайёр кардам дӯстони азиз. Чӣ хеле ки гуфтам хоҳарам коржоша пухтагӣ буд. Намехе коржош молоимай бо вақти тез питатсия мекунад. Ҳамин гӯё ки якдам дар ҳамин торт питатсия мекунад. Бикунӣ бихӯриям мешавад. Нами хеле коржоша хушро карда хоҳарам пухта ки ба ман бо қаватоша крем кардам. Ҳамин одам ҳамдигар фаҳмӣ кунад, дасти ҳамдигара гирифта мисолу корут пеш меравад, бо Худои таоло дар зиндагит баракат метиҳад. Нами хеле дӯстони азиз ба фикрам ки дар ин навор чӣ қадр бисёр гап задам. Хай бо ягон чизи нофаҳмо боша, ягон чизе ки мисол шумо дар кор боша, метавонед ки савол бутиҳед, дар саволоту иншоалло ҷавоб метиҳем. Болоша хеле глазур кардагиам. Нами хеле дӯстони азиз, ҳазор раҳмати Худо ки шумо навораи маро тамошо мекунед. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед дӯстони азиз.